Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Имрӯз мо қарор дорем дар политехникум ина марҳамат донишгоҳ чораҳай политехникум супермаркети Ёсин. Имрӯза хонамон ҷойгир аз пушти ҳамин супермаркетда квартира мебошад сехонага бо масоҳати қариб 100 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. Ина дӯстони гиромӣ детская площадка бари ҳамин детская площадкада. Бинои советии 4 ошонага мебошад. Хона дар якум ошона ҷойгир аст. Ҳамаи пеш ва ҳамаи қафо агарод дорад. Ина марҳамат агароди пеш, агароди қафоя бошад, қафои дома камтар пас нишон медем. Ина ҳа трезаҳои хона. Марҳамат хонаро шурӯъ мекунем. Худи хона дӯстони гиромӣ сехонага мебошад. Марҳамат аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Якум хона. свет ва об бошад ҳама вақта, яъне ки ягон проблема нест. Отопление бошад ба қарибӣ ҳамаи зимистонда бояд сартян батареяш аллакай тайёрай. Инҷо бошад дуюм ҳуҷра меҳмонхона мебошад. чӣ хеле ки мебинед дӯстони гиромӣ батареяи отопление тайёрай. Отоплениера бояд ба қарибӣ сартян. Мегузарем ба сеюм ҳуҷра. хонаҳо ремонти миёна доранд ва ин ҷо бошад дӯстони гиромӣ ҳоҷатхона ва ҳаммом алоҳида мебошанд. дӯстони гиромӣ хона сехонага мебошад, лекин агаре хегирем панҷхонагаам гуфтааш мешавад. Инам ин ҷо ба ҳазур метавонад шавад чорум ҳуҷра. балкони калон мебошад. Ин ҷоя метавонед панҷум ҳуҷра кунед. хона подвал ҳам дорад. марҳамат. ин ҷо полка барои банкаҳо. ин ҳуҷра ошхона яъне кухня мебошад ва аз ин ҷо якбора мегузарем ба қафои дом. агарод мебошад. дуюм агароди ҳамин хона. чӣ хеле ки дидем дӯстони гиромӣ ҳам ай пеш ҳамаи қафои дом агарод мебошад. ҳар дуи агарод аз ҳамин хона ҳаст, яъне ки кай ки шумо хонаи харидорӣ мекунед боз соҳиби ду агарод мешавед. маълумоти хонаро боз якбори дигар такрор мекунем. сехонага бо масоҳати 100 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. свет об ҳама вақта мебошад. ҷойгир аст дар политехникум, садик, мактаб, супермаркети Ёсин, донишгоҳ ҳамаш дар наздикиш. документош 100%, дута агарод дорад. подвал ҳам дорад ва нархаш бошад $50,000 ё ин ки 570,000 сомонӣ ё ин ки 3,600,000 рубл. арзон ҳам мешавад. аз номи канали Dom TJ гап занед. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай. рақамҳои 0707 имо доранд. ва мо бошад дӯстони гиромӣ хайру хуш мекунем. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳботон бошад.